ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, мардуми заминхар, хонахар, квартирахар. Хоб ана имрӯз 24 май соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон ва дӯстони гиромӣ пешакӣ барои реклама муроҷиат бикунед. Заминаи, мошинаи, хонаҳай чизе бошад дар WhatsApp суратоша, видеоша, адресоша роӣ кунед. Наворҳои баъдина дар YouTube, дар TikTok, Instagram рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат карда савдо карда метавем. ирӯза наворда заминои фурӯшӣ роӣ кардан, хонаҳои назди ҳавлигӣ роӣ кардан ва квартираҳои фурӯшӣ қабул кардем, ки аз ҳар як гӯшаву канори Торкистон баҳри шумо. боварӣ дорам ягон заминаи, ягон хонаҳай аз навори ирӯза шумо ихудо хоҳад меёбед. ба хотири пешрафти канали мо лайкора гузоред, подписатсия кунед, навора сар мекунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред, ширкати Акай Нозим грузопирёз кишад тавсиятон метавем, ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори Торкистон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада роӣ кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшие ки роӣ кардан. тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ роӣ кардан, ки як хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ. ана ин квартира дар якум этаж қарор дорад. дом аслан доми 4 этаж. шаҳри Душанбе, территорияи айни Гарадок. нархаш беҳад нархи арзон. бовар кунед, хай шахсият даки сум дар кор чид мефурӯшаш. хеле ҳолатҳо бисёр мешавад. 290 000 сомонӣ нархи квартирае ки 45 метри квадратӣ масоҳат дорад. барои маълумоти бештар дар WhatsAppшон занг занед. ремонт чӣ тавре ки мебинед замонавӣ кардагӣ. хона бо чизи чорааш савдо мешавад. 290 000 сомонӣ ба доллар 26 300 доллар, ки боз аз уми канали мо ки занг занед савдо ҳам мешавад. марҳамат, маълумоти бештарша занг зада бигиред. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони гиромӣ, ана боз квартираи фурӯшӣ қабул кардем, ки духонага бо масоҳати 51 метри квадратӣ. рости гап ҳами Саудо ТВ пасяд нирӯзо хонаҳоро зиёд савдо кардестай, ба ҳам хотир қабул куниам зиёд шидасай. духонага бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар сеюм этаж, ноҳияи Рӯдакӣ, пеши бозори Сафина. нархи квартира 320 000 сомонӣ. мардум ҳама мақсад зиндагӣ дора, ҷои обод. рақамҳои тисел, рақамҳои вавилона, рақамҳои WhatsAppша гузоштем. ин шахсият тисел гуфта хато кардем. шикатору монтаж дора ба доллар 29 000 доллар, ки боз савдо мешавад ба сумми тоҷикӣ 320 000 сомонӣ. маълумоти бештар занг бизанед. лайкора гузоред дар канали ютуби Саудо ТВ. имконияти лайкмонӣ боша, агар лайкотона гузорена, подписатсия кунед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони гиромӣ, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзон қабул кардем, ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, заправкаи Фирӯз мегана. 5 хона 4,5 сотих замин, 2 хонаш баракай, 3 хонаш боша кришадор. хоб, адресҳои пураша гӯш мекунем. аз пости Корвон 4 километр, аз роҳи Калон то хона 250 метр, раҳо ҳама асфалт. хоб, кардагӣ мебошад. об свет доимӣ дора. соли 2016 хонара сохтиянд. қарор сертификат, мақсад техпаспорт дора. алиш ба мошин хоҳиш мешавад. мақсад нафарои пултон тайёр нест, ғам натен. 315 000 сомонӣ ба мошин хоҳиш карда мешавад. мақсад нафарои алиши ба мошин мешдаст. бачаҳо азиз, камтара гиҷа шриф хато шид. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй карданд дар ноҳияи восеъ деҳаи Дуржин. бар ба бари ибрат. мардуми маҳалларо нигоҳ кунед, зиндагӣ дора. Деҳаи обод. Обсве дора. 230,000 сомонӣ нарх. Сехонага бо масоҳати 4 сотиқ замин аз дарвоза ба ҳавлӣ дохил мешавем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана ми ҳавлӣ 4 сотиқа, ана хонааш дӯстони гиромӣ. Сехона 4 сотиқ замин. маълумоти бештар дар рақамҳои дастӣ. 2 дастӣ, 1 WhatsApp мегузорем, занг мезанед, мегирем. хона дар назди мактаби Дуржин қарор дорад. магазин, масҷид ҳастай, дарахтҳои мевадиҳанда мега дора, ҷойи ободай, 3 дар хона дора. хоб 3 ба 5 кухни, баня дора, ҳоҷатхона дора, калиддор, ҳамаш ҳастай. нарх 230,000 сомонӣ ай. сехонагаи 4 сотиқа ай. фикр мекунем ки нархи созе бародар азиз дар ин давр замонаи ҳозир хеле нархҳо фикр мекунем ёфтанаш камтар мушкил ай. не ки Сауду ТВ ҳаракат мекуна ки навор кунаву подписчикҳо тамошо куна. ана ака чӣ кор мекунен? лайкҳоро мегзорена, ами комменти ами видеода нависен аз кадом территория шумода хона дар кор или квартира дар кор или замини фурӯшӣ дар кор ай. ҳаракат мекунем ки ёфта дар наворҳои баъдина пешкаши шумо бигардонем. оиди хона азиз метонен занг дада маслиҳат кунем.
мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, мардуми сарбаланди ваҳдат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати баҳор, деҳаи гулистон. як хонаи времянка бо 3 сотиқ замин срочна бо нархи 95 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 3 сотиқ замин дорад, як времянка дорад, документ сатфоиза, документ сертификат дора, обсвет дора. агар ягон квартира як хонага боша алишам мекунем меган. қарз дода намешава. замин мақсад илтимос, фақат беҳуда занг назанен. шахсоне ҳастанд ки ними пулша метиҳем ёки ним мошин метиҳем, хеле шахсиятҳо нороҳатмо накунен. нархш 95 000 сомонӣ. касоне ки занг мезана аз номи канали ютуби Saudo TV занг бизанен, худо хоҳад муомилаи сустон мекунад. хулоса ватсапша мегзорем, занг мезанем биродир азиз. мегзарем ба шашумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ равон карданд ки дар шаҳри Кӯлоб болои автодром, деҳаи Сарчашма, Сирвиш меган. 1.5 сотиқ замина мега аз ами ҳавлим ҷудо карда мефурӯшам. барои чӣ мефурӯшам? барое ки беморӣ дорем, ба хотири паси сар кардани камбудимон бояд срочна бифурӯшемша. худотон боз заминхаро агар ки хоҳиши харидорӣ кардан дошта бошен, занг зада муомила кунед. нархаш бо маслиҳат биродир азиз. обсвет доимӣ. рақамҳои ватсап дастӣ мегзорем, маълумоти бештар бигирен. обсвет ҳастай? пас яъне аз бозори Кӯлоб мега ба лави дарё 20 минут роҳ пиёда ҳай. ина марамат шанси беҳтарин барои харид кардани замин. 1.5 сотиқ замин, нарх бо маслиҳат. муомила кунен дӯстони азиз, аз номи канали ютуби Saudo TV занг бизанен. хоб дӯстон, лайкотона гузорен. ами канали Saudo TV ра хоҳиши пешрафтша дошта бошен, подписатсия кунен. чӣ қадаре ки дастгирӣ зиёд шава, хонаҳои арзон, заминҳо ва квартираи арзон монда мешава. хулас анами замине мебинен, срочна фурӯшӣ. маълумоти пурраша бигирен. фақат ами шахсият гуфтанд ки ами одамое ки намехарем беҳуда нороҳатмо накунен. конкретни харидор боша, агар ай пеш бия бибина, муомилаи соз мекунем, ами замина мефурӯшемша. маслиҳати хуб, худо хоҳад натиҷаи кор дора биродир азиз. марамат занг зада пурсоншен худтон. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ биродир азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатага квартира дар дуюм этаж, масоати 40 метри квадратӣ, 8 микрорайони шаҳри Ҳисор. рости ҳамин навори ирӯза бовар мекунем биродир азиз. хонаҳои арзон, нарх хонаҳои арзон зиёд шид. хушобаҳои нафароӣ ки мақсад ами рафти тамошои навор дастгира фаромӯш намекунам. 185 000 сомонӣ, масоати 40 квадрата дар 8 микрорайони шаҳри Ҳисор срочна фурӯхта мешавад. салом мардуми хонахар мега. хонаи фурӯшӣ, яъне ки дуюм этаж, 40 квадрата, духонага, обсвет пастяне ҳастай, 185 000 сомониш кардем. хона чӣ тавр мебинен? коробка, ҳолати коробка фурӯхта мешавад. 1150 ахири ватсапи Соибмулкай занг бизанем биродир азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Бохтар. якхонага квартира ки дар сеюм этаж қарор дорад, масоати 40 метри квадратӣ мебошад. шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Бохтар, 278 000 сомонӣ. бино бо талаботи худ мақсад ҷавобгӯ, хишти пухта, мактаб, боғчаи кӯдакона, яъне ки садик наздик, мағоза, дорухона. хоб дар паҳлӯи бино ҷойгир ҳастай. майдончаи кӯдакона ва ҷой барои мошинаҳоро мондан ҳам дорад. 278 000 сомонӣ. касоне ки мехарен, рақамҳои 4 ахири номери Соибмулк занг бизанена, маслиҳат кунем биродир азиз.
мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Турсунзода, Регари Пешина аз ҳамаи ҷо пашти навор мекунем. мақсад тамошокунҳо бисёр ай. як комната квартира дар соколни этаж масоати 34 метри квартирӣ дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода бо нархи 145 000 сомонӣ савдо карда мешавад. срочна фурӯшӣ дигар арзон намешавад. беҳуда занг назанен. хоб харидори аниқ рақамҳои ахираш 2077 метавонӣ занг бизанӣ. сум дар кор срочна 145 000 дар соколни этаж қарор дорад бародар азиз. читавре ки адреса фаҳмондасем. ин хона дар якум этаж дуюм сеюм нест, дар таҳхона нолавои этаж дӯстон азиз ҳамҷо қарор дорад. маълумоти пураша метавонед дӯстон бигирен. ремон неки хушроҳакай фасонак роса падвал. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дукомната квартира дар шашум этаж 54 метри квадратӣ шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ 210 000 сомонӣ. духонагаи фурӯшӣ дар фабрика Ленинград 54 квадрата дар назди коллеҷ ва мактаб ва садику бозорча. сохтмон рафтестай баъди 1 сол месупорам. ба мошинам иваз мешава. маълумоти бештар бо телефон. ихел нарх 210 000 сомонӣ. худотон боз интересоват кунен. рақамҳои ахираш 66 ва 86 да занг зада метавонед бародар азиз. лайкҳоро гузорен. дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. чизе ки боша роӣ кунен рекламаи фасон када фурӯшта бигзорен бародар азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки як комната квартира дар 8-ум этаж масоати 40 метри квадратӣ 189 000 сомонӣ. ноҳияи Ёвон Абдураҳмони Ҷомӣ Лесной меган ҳамин адрес хулас. анами домда хона қарор дорад бародар азиз. срочна фурӯхта мешавад. дом тайёрай. пеши балнеса мактаби 80. хуласи гап дӯстон, хоб рақамоша мегзарам. ахираш 40 маълумоти пура бигирен 189 000 сомонӣ. ноҳияи Ёвон. дӯстон азиз, навори мо ирӯзаш тамом шид. 11 дона хона буд, ки ба 11 хона ирӯза наворро анҷом додем. фақат лайкотона гузорен. нависен дар комментария аз кадом территорияи шумо хона дар кор. дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. касе то охир тамошо кард нависа ки мо тамошо кардем.